ассалому алайкум тамошобинони ҳамешагии телевизиони варзиш. барномаи фатҳ аст ки чун ҳамешагӣ дар ҳамин вақту соат манзури шумо мегардад. ин ҳафта мо таваҷҷӯҳ мекунем ба натиҷаи бозиҳои даври дуюми лигаи якум. Бозиҳои даври дуюм хело ҷолиб сурат гирифтанд ки мухлисон шоҳиди 20 гол гардиданд. биёед таваҷҷӯҳ ба натиҷаи бозиҳо мекунем. равшани зафаробод ки тими навкори лига якум аст, бозии дуюми худро бо моҳири ноҳияи ёвон доир кард. равшан дар бозии аввал аз тими исфара дар сафар бо ҳисоби 2-1 мағлуб гардида буд. футболбозони ноҳияи зафаробод талош карданд ки аввалин имтиёзҳои худро соҳиб гарданд ва ба ин мақсади худ расиданд. бозии равшан бо моҳир бо ҳисоби 2-2 хатм гардид. тими сароикамари ноҳияи 5 дар даври якум бо яке аз дастаҳои қавии лига равшани кулоб бозӣ карда бо натиҷаи 6-2 мағлуб гардид. дар ҳафти бозӣ бо равшан маълум буд ки футболбозони шаҳри кулоб бо таҷрибаанд ва бозиашон аз футболбозони сароикамар фарқ мекард. дар ин давр сароикамар дар майдони худ бозӣ кард. рақиби сароикамар дастаи барқчӣ буд. мизбонон тавонистанд ки аввалин ғалабаи худро ба даст оваранд. таваҷҷӯҳ мекунем ба дидори сароикамар ва барқчӣ. яке аз бозиҳои дигари рақобатҳои даври дуюми лигаи якуми футболи кишвар дар ноҳияи 5 баргузор шуд. дар рафти он дастаи маҳаллии сароикамар бар муқобили барқчӣ дидор анҷом дод. ёдовар шудам ба маврид аст ки бинандагони арҷманд ҳардуи ин дастаҳо дар рақобатҳои даври якуми худ дучори шикаст шуданд. дастаи сароикамар бо ҳисоби 6-2 аз дастаи равшани шаҳри кулоб ва дастаи барқчии ҳисор бошад дар баробари моҳири ёвон бо ҳисоби 4-3 дучори бохт шуд. дар ҷараёни ин бозӣ ҳисобро футболбозони дастаи мизбон кушоданд ва чӣ тавре ки мебинед ҳамлагари ин тим хуршед ямоқов дар дохили ҷаримагоҳ баъд аз партоби ҳамдастааш имконияти хело олиро истифода бурда зарба зад ки дар ҳамон лаҳза натавонист дарвозабони ҳариф муҳаммадраби раҳматуллоев ин вазъиятро бартараф кунад. баъдан мо силсила ҳуҷумҳои мутақобилан судмандро аз сӯи ҳарду даста дидем ки чандин вазъиятҳои хавфнокро ба таркиб дошт. аз ҷумла футболбози дастаи барқчӣ муҳаммадҷон ризомов инҷо берун аз ҷаримагоҳ зарба мезанад. аммо зарбаизадаи ӯ аз паҳлӯи дарвозаи рақиб аз майдон гузашт. барқчӣ то ба охири рақобат фаъолтар буд. онҳо шонси баробар кардани ҳисобро доштанд. аз ҷумла ду имконияти хуб дар анҷоми бозӣ барои шогирдони ҳикмат фузайлов даст дод, лекин онҳо ба қадри фурсатҳое ки доштанд нарасиданд. дар ин байн ҳамчунин умедҷон рамазонов як вазъияти хавфнокро дар ихтиёр дошт, аммо зарбае ки ӯ зад берун аз майдон шуд. ҳамон тавре ки болотар ишора кардем, ин ду даста дар марҳилаи бозиҳои даври якум дучори шикаст шуда буданд ва барояшон албатта ба даст овардани имтиёзҳои нахустин бисёр муҳим буд. аз ҳамин сабаб ҳар кадоме аз ин ду бошгоҳ баҳри ғалаба аз аввал то ба охир талош мекарданд. оғози қисми дуюми бозӣ бо бартарии дастаи мизбон пушти сар шуд. футболбозони сароикамар вазъияти хавфнокеро дар ихтиёр доштанд, аммо дарвозабони ҳариф тавонист ҳамон ҳолатро бартараф кунад, муҳаммадраби раҳматуллоев, ва акнун ҳамон ду лаҳзаи хавфноке ки болотар дар бораи он ишора кардем. дар анҷоми рақобат бубинед чӣ гуна вазъияти хавфнок ба вуқӯъ мепайвандад. шерзод дадабоев, капитани дастаи барқчӣ, тӯбро ба ҳамдастааш равон мекунад. инҷо партоби тӯб ба дохили ҷаримагоҳ, зарба иҷро карда мешавад, тӯб ба сутуни дарвоза мерасад ва Сафар Наботов ин ҳолатро бартараф мекунад. бо ҳамин бо ҳисоби 1-0 дастаи мизбон ғалаба кард. яке аз бозиҳои ҷолиб дар ноҳияи восеъ миёни дастаи маҳаллӣ ҳулбуг ва равшан доир гардид. ҳар ду даста дар даври аввал соҳиби 3 имтиёзӣ гардида буданд. ҳулбуг дар сафар ҳосилотро мағлуб карда буд ва равшан бошад сароикамарро. ҳулбуг аввалин бозии хонагиашро доир мекард. маҳз бо ҳамин сабаб футболбозони даста ба ин бозӣ омодагии ҷиддӣ дида буданд. равшани кулоб дар ин бозии хелоам мушкил тавонист ки мизбононро мағлуб карда ғалабаи дуюми худро ба даст оварад. биёед ба шаҳри бозии мазкур таваҷҷӯҳ мекунем. дар варзишгоҳи хонагии дастаи ҳулбуг, дастаҳои ҳулбуги ноҳияи восеъ ва равшани шаҳри кулоб байни ҳам рақобати даври дуюмро баргузор карданд. ин дидор аз дақиқаҳои нахуст ба нафъи дастаи равшани шаҳри кулоб сурат гирифт.
ҳамагӣ дақиқаи панҷуми рақобат буд ки Сафаралӣ Каримов футболбози дастаи равшани шаҳри Кӯлоб таҳти шумораи 2.5 ҳимоятгар ба задани гол даст ёфт ва ҳисобро ба нафи дастаи худ боз кард. Ин аллакай дуюмин бозӣ аст ки футболбозони Равшан аввалин шуда гол мезананд, яъне дар ҳар ду давр футболбозони Равшан нисбат ба рақиби худ тавонистанд ки пешсаф гарданд. ҳанӯз нимаи аввал то дақиқаҳои 15 буд ки қоидаи бозӣ вайрон шуд дар қисмати майдони дастаи Равшан ва имконият барои бозингарони дастаи Ҳулбук ба миён омад, аммо аз зарбаи ҷаримавӣ чӣ гуна ки Сафаралӣ Каримов истифода карда буд, футболбозони мизбон натавонистанд он гуна истифода намоянд. бозиҳои даври дуюм умуман дар лигаи якуми мамлакат бисёр ҳам ҷолиб сурат гирифтанд. Бештар аз 19 гол дар рафти ҳамаи бозиҳо зада шуд ва яке аз бозиҳои ҷолибтарин маҳз рақобати дастаҳои Ҳулбук ва Равшан буд ки дар лига якум дерби хатлон ба ҳисоб меравад. қоидаи бозӣ дар ҷаримагоҳи дастаи Равшан дар дақиқаи 39 вайрон карда шуд ва дар дақиқаи 40 аз зарбаи пеналти Аваз Камчинов тавонист ки гол бизанад ва ҳисобро баробар кард. Нимаи аввал бо ин ҳисоб ба анҷом нарасид, чаро ки футболбозони дастаи Равшан ҳаргиз розӣ набуданд ба он ки дастаи Ҳулбук баробар бо ин даста бозӣ намояд. айни ҳол дар баробари дастаҳои Эсхата ва Равшан Ҳулбук низ яке аз дастаҳои фаъол ба ҳисоб меравад дар оғози хуб рақобатҳои лигаи якуми мамлакат, вале ба ҳар ҳол бозам чизе маълум нест ки дар идома чӣ гуна сурат хоҳад гирифт бозиҳо бо иштироки дастаҳои Равшан, Эсхата, ҳамчунин худи хуб дастаи Ҳулбук ки бозии даври аввали худро бо ғалаба анҷом дода буд ба монанди дастаи Равшан. Равшан ҳам чӣ гуна ки ишора кардам ман болотар бозии даври аввали худро бо ғалаба ҷамъбаст карда буд. Дар нимаи аввал чандин имкониятҳо барои футболбозони Ҳулбук буд, аммо аз фурсатҳои доштаи худ истифода карда натавонистанд бозигарони мизбон. ҳоло мебинем лаҳзаеро ки зарба ҷониби дарвозаи Рустам Ризоев аз кунҷи тези майдон зада мешавад, аммо ин зарбаро бартараф карда тавонист дарвозабони Равшан. яке аз ҳуҷумҳои охирини дастаи Равшан дар нимаи аввал маҳз ана мин ҳамла буд ки Амри Дини Фаррухзод нуқтаи ниҳоиро гузошт. маҳз ӯ ба задани зарба даст ёфт, муваффақ шуд ва голи дуюми дастаашро дар ин дидор зад. нимаи аввал бо ҳисоби 2-1 ҷамъбаст гардид ва голи хуб Амирҷони Фаррухзода нехтараш дар дақиқаи 43 зада шуда буд. дар нимаи дуюм ҳар дастаҳо талош карданд барои задани голҳо, хусусан дастаи Ҳулбук ки хуб бо ҳисоби 2-1 шикаст хӯрда истода буд ва футболбозони Равшан ҳам ҳамчунин кӯшиш мекарданд ки муваффақ шаванд дар задани голҳои навбатии худ, аммо дарвозабон аввалан ва баъдан ним ҳимоятгарону ҳимоятгарони дастаи Ҳулбук хеле ҳам фаъол буданд дар рафти ҳамин дидор. ҳоло ба яке аз лаҳзаҳои ҷолибтари назар меандозем ки зарба аз масофаи хеле ҳам дур зада шуд ҷониби дарвозаи дастаи Ҳулбук ва Шаҳзод Хайруллозода зарбаи задаи ним ҳимоятгари Равшани Кӯлобро бартараф кард ва яке аз сейвҳои зеботаринро маҳз дар ҳамин бозӣ анҷом дод. дастаи Равшан акнун дар лигаи якуми мамлакат дуюмин пирӯзии худро ба даст овард баъди оне ки Ҳулбукро шикаст дод ва Ҳулбук бошад ҳамагӣ 3 имтиёз дорад пас аз 2 рақобати оғози мавсими лигаи якум. дар охири рақобат бозам чанд ҳуҷуми дигар аз тарафи футболбозони дастаи Равшан хусусан анҷом дода шуд, аммо аз ҳамлаҳои худ чизе ба нафи дастаашон ба бор оварда натавонистанд бозигарони Равшан. ҳоло зарбаи кунҷи аст барои футболбозони Равшан баъди оне ки бисёр ҳам зарбаи қавию хавфнок зада шуда буд ҷониби дарвозаи
ҳулбук ва бубинед ки дарвозабони равшан дар ин лаҳза Рустам Ризоев чӣ тавр дарвозаи дасташро аз гол наҷот медиҳад. Имконияти 100% баробар кардани ҳисоб буд барои футболбози дастаи ҳулбук, аммо ҳамлагар аз ин фурсат истифода карда натавонист. Рустам Ризоев бошад муҳимтарин сейвро дар ин дидор ба нафи дастаи худ ба анҷом расонд. ҳисоб 2-1 бозӣ ба нафи дастаи Равшан хатм шуд ва Равшан акнун дар ҷадвал яке аз беҳтарин дастаҳо баъди 2 давр ба ҳисоб меравад. тайёрии хуб дидагӣ будем ки дастаро тӯли 3-4 рӯз буд ки мо фақат оиди ҳамин бозӣ тайёр кардем ки ба ҳама маълуме ки бозиҳое ки чӣ хеле ки дастаи Равшан бо дастаи ҳулбук мегзарона, ин бозиҳо ранги дерби кулоборӣ мегзара. гуфти ҳамун мутахассисо мо ҳар сол ҳам хел қатъи ҳамин даста бозиҳои мо вазмин мегзаранд, не ки мо чӣ хеле ки дар назди даста мақсад мондем, бачаҳо мақсадшонро иҷро карданд, мо ғалаба кардем. Барои мо ҳамаи бозиҳо заруранд ки дастаи мо бозӣ ба бозӣ бо физикӣ ҳолати физикишона биёранд, бозишона хуб кунанд. хуб ман дар рафти бозӣ чанд тағйирот ворид кардем. Ҳамин тағйиротҳои ворид кардагӣ то кадом андоза шуморо қаноатбахш кард? рост дигар мо тағйиротҳое кардем, ба ҳамагон маълум буд ки ҳамлагарои мо бозии хуб нишон надоданд. барои ҳамин мо ҳарду ҳамлагаромона ариш кардем, ҳамлагарои дигарро дуровардем, вале қадар бозии хуб нишон надоданд. ҳарчанде ки чӣ кардем, ғалаба кардем. мо дар ғалаба дар кор буд, ғалаба шудем. ин яке аз бозиҳои гӯем аз ҳама муҳими мо буд дар чемпионат, ки бозии дуюми мо буд. бо гӯем ки яке аз дастаҳои пурқуввате ки аллакай ман чандин бор дар манамин барномаҳои варзишам таъкид карда будам ки ман ҳамчун дастае ки дар оянда дар лигаи олӣ мебинам, ин се даста мебошад. яке аз ҳамин Равшан Кулоб, Исхата Хуҷанд ва дигаре гуфта будам Балхӣ аст. вале ногуфта намонад ки имрӯз мана бо ҳисоби 2-1 дастаи мо мағлуб шуд. гарчанде ки ман аз сурати бозӣ, аз рафти бозӣ қаноатмандам, аз ҳисобам қаноатманд набошам, вале бояд гуфт ки дар дастаи Равшан беҳтарин бозингароне ҳастанд ки ба монанди Ҳасан Рустамов, Сафаралӣ Каримов, Далер Шомуродов, масалан Рустам Ризоев ки дар дастаҳои якҳаҷини ҷумҳурии Тоҷикистон бозӣ кардаанд ва маҳз ҳамин маҳорат оварда ба он расон ки гӯем ки хатогие ки мо дар хати ҷаримаи худ ҳифз роҳ додем ва аз он фурсат истифода Сафаралӣ Каримов якум тӯбро вориди дарвозаи мо кард. гарчанде ки яке аз бозингарони беҳтарини мо Аваз Қамчинов аз ҳисоби гӯем дриблинги хубу сурати хуб бозиро 1-1 кард, аммо мутаассифона яке аз ҳамин хел боз хатогире роҳ додем ки оварда ба он расон ки бозӣ бо ҳисоби гӯем 2-1 ба охир расид. бисёр фурсатҳое буданд ки мо метавонистем бозиро дуран кунем, вале ман боз як бор дигар дастаи Равшан Кулобро табрик мегӯям ва ба он шогирдони худ раҳмати калон мегӯям ки як гӯем бозии хубе нишон доданд ки ман ани рафти бозӣ қаноатмандам. мо ҳаракат мекунем ки мухлисони худро аз бозии худ, аз интизоми худ хурсанд намоем. ҳосилоти ноҳияи Фархор баъди баромаданаш ба Лигаи Якум хатти ҳимояаш он қадар қавӣ нест. даста гол мезанад, аммо наметавонад ки бартарии худро дар ҳисоб нигоҳ дорад. дар даври якум ҳосилот ба дарвозаи ҳулбук 2 гол зада буд, аммо ба тури дарвозааш 3 гол сар дод. дар ин давр бошад ҳосилот боз ҳам 2 гол зад ва ба мисли бозӣ бо ҳулбук соҳиби имтиёз нашуд, чунки Ваҳдат ба дарвозаи ҳосилот 4 гол зад. агар ҳосилот мушкилиҳои хатти ҳимояашро бартараф намояд, даста метавонад ки барои рохати Лигаи Олӣ талош кунад. биёед ба сӯҷаи омоданамудаи ҳамкорам Фарохи Нозимзод таваҷҷӯҳ мекунем, ки аз рафти бозии Ваҳдат ва ҳосилот омода шудааст.
дар даври дуюми чемпионати Тоҷикистон миёни дастаҳои Лигаи Якум дастаи Ваҳдати шаҳри Ваҳдат тими ҳосилоти Фархоро ба ҳузур пазируфт. Дидори дастаҳо дар варзишгоҳи марказии шаҳри Ваҳдат доир гардида бо ҳисоби 4-2 ба суди соҳибони майдон хотима ёфт. аз дақиқаҳои аввали нерӯсанҷӣ соҳибони майдон бо ҳуҷумҳои пайдарпайи худ зуд хати ҳимояи рақибро рахна мекарданд. ҳамин буд ки дар дақиқаи чоруми бозӣ онҳо тавонистанд ҳисобро боз кунанд. муаллифи гол ҳамлагар Умеҷон Азизов гардид. дар дақиқаи 36-ум бозигари дастаи ҳосилот Сайвали Турдиев ҳисобро баробар намуд. бо натиҷаи мусовии 1-1 дастаҳо ба танаффус баромаданд. дар оғози қисми дуюм бозингари тими Ваҳдат Умеҷон Азизов дубора дастаашро ба пеш бароварда ба номаш дублро сабт намуд. футболбози дигари Ваҳдат Самариддин Расулов дар дақиқаи 56-ум голи сеюми дастаашро ба самар расонид. нимҳимоятгари дастаи ҳосилот Муҳаммадҷон Шерзода дар дақиқаи 75-ум ҳисобро 3-2 намуд. нуқтаи ниҳоии дидорро ҳамлагари соҳибони майдон Хушвақт Хараев гузошт. бо ҳамин тартиб футболбозони шаҳри Ваҳдат дар Лига Якум пирӯзии аввали худро истиқбол намуданд. дастаи ҳосилоти Фархор бошад дар ду бозии баргузор намудаи худ дар Лига Якум наметавонад имтиёз ба даст орад. дар хати ҳамла бисёр талошҳое ки мо мекунем ва он чие ки дар хати ҳамла мо водор месозем иҷро намешавад. хайр рақиб Ваҳдати шаҳри Ваҳдат аз мо пурқувваттар баромад. мо бозиро бохтем. бозӣ ба ҳарче ки бар ҳисоби мо ба анҷом расид бозӣ вазбин буд. вақте мо омад кард ки мо дар аввали қисми якум ва қисми дуюм голҳои тез задем, аз ин сабаб мо ғолиб баромадем. мо ҳама хоҳони онем ки Ваҳдат ба Лигаи олӣ барояд ва дар Лигаи олӣ баромад кунад. ин кор ҳам кори душвор нест ва фикри ман бачаҳои хуб ҷамъ шудагиянд дар даста, бозингарони хуб ҷамъ шудагиянд. сабаби молӣ камакак дастгирӣ кунанд, ин ҳам шуда метавонад. яке аз он дастаҳое ки дар оғози чемпионат голи зиёд ба самар мерасонад ин тими Эсхата ба ҳисоб меравад. футболбозони шаҳри Хуҷанд дар даври якум ба дарвозаи Ваҳдат 5 гол заданд ва дар ин давр бошад Шомансурро бо ҳисоби 4-0 дар сафар ноком карданд. аллакай пас аз ду давр Эсхата худро ҳамчун дастаи муддаӣ барои баромадан ба Лигаи олӣ муаррифӣ кардааст. бинандагони гиромӣ, биёед ба ҷадвали мусобиқа пас аз рақобатҳои даври дуюм назар мекунем. дар ҷадвали Лигаи Якум Эсхата айни ҳол бо касби 6 имтиёз дар зинаи аввал аст. якбора 3 даста 6 имтиёзӣ касб карданд. ба ғайр аз Эсхата ҳамчунин Равшаддин Кулов ва дастаи Исфара аст. баъдан Моҳир бо дарёфти 4 хол дар зинаи 4-ум қарор дорад. Ваҳдат, Панҷшер, Ҳулбук, Сарои Камар ин дастаҳо дар ҳисоби худ 3 имтиёзӣ доранд. Равшани Зафаробод бо касби 1 имтиёз дар зинаи 9-ум аст ва тимҳои ҳосилот Барқшӣ, Шоҳмансур ҳамоно дар Лигаи Якум соҳиби имтиёз нагардиданд ва бидуни хол дар зинаҳои 10-ум, 11-ум ва 12-ум қарор доранд. бозиҳои даври сеюм рӯзҳои 11 ва 12 июл баргузор мегарданд. дар ҳамин ҷо барномаи фатҳ ба анҷом мерасад. дар охири барнома шуморо бо беҳтарин голҳои даври дуюм мегузорем. хайр.